салом тамошобинони азиз, созе нанзе саломатитон хубай духтарако курткачои фасон омадай дар бозори Корвон 12 дарвоза тарафи Тилобозор 9 қатор. Марҳамат иҷа нами 9 қаторай. Биенда ҳам хушру ҳамаш бори гуанҷоай. Медонед ки бори гуанҷо хушрувай качестваш. Марҳамат 120 сомони анами калтачош 120 сомони ҳама намуд размеро ҳастанд. Метавонед бо аз наздик омада духтарако ино бо платьёи дароз катиам аҷоиб хушру местанд. Биненда чӣ қадр фасонои хушру омадай 120 сомона 120 сомон бо арзон меша духтаро бо худтон метавонен биёен аз пеш бинен. Инчунин кардиганои фасон доранд. ҳозиваёшам нишон метиҳам. Рақамҳои савдогар ҳаст дар рӯи экран. Метавонен ки бо ҳамроҳи савдогар худтон суҳбат кунен дар бораи доставка пурсен ё ин ки дар бораи суруға пурсе чизе нафаҳмиден. Биненда чӣ хушруча ҳамаш качествош да гап нест духтаро. материалошон аҷоиб фасон. Анамино ҳамаш курткачое ки ман нишон додам 120 сомон духтарако. Мана сиёшам ҳастай. Баъд дарозош ҳаст духтаро. Ино 150 сомонанд. Мана бинед чӣ дарози хушру. Размеро ҳамаш ҳаста. Ҳама намуд размер ҳаст духтаро. Материалош хушру. Сабука кан духтарако. Оз дигар асветкашам ҳаст. Аз ваёям нишон метиҳам. Ина биненда метавонед бо худтон аз пеш омада бинен. Бисёр ҳам моделҳои гуногунай мана интихоби бисёр доранд. иҷа ки худтон омадед бинен ҳамаш ҳами борай ай пеш бо якта ба якта кушода мебинен. ана баъд тамошобинони азиз анами хел иҷада турки кардиганои турецки ҳаст. Беҳад хушрувай ҳам моделаш бисёр набинед пушт ба пушт ҳамаш моделҳои ҳами ҳар намудаи кардиганай. Нархшон духтарако 130 сомонай. Бо касе ки барои савдо мегира бо арзон мешава. Марҳамат иҷара биненда чӣ қадр хушруванд. Бофчонам хушрувай хучонам аҷоиботан. Мана ҳама намуд фасоно ҳастай. Брюкои ҷинс касе ки брюки ҷинс мехоҳад духтаро 100 сомони ам брюкои ҷинсшон бори гуванҷовай. Брюки ғавси хушрувай ҷинси оригиналай. бози бромадагиай вай ҷинс ам нест духтаро ҳама ҷуда. Анаи бори нағзай сифати хуб 100 сомон. На каседа дар корай ҳама намуд моделаш ҳастай иҷада. Иҷа ҷинс бисёрай. Мана чӣ хеле гуфтам муҳрадору бемуҳраву хулоса бойфренд галифе ҳар он чизе ки мехоҳен ҳастай духтарако. ускиё ҳамаш 100 сомонӣ. духтаро балонкои оригинал ина каседа ки дар кор боша ино калтакай дутарафай хоҳен ихел мепӯшен хоҳен ана аз қисми дурунош мепӯшен. ино 170 сомонай бо метавонен ки аз пеш омада ҳамроҳи хучон нарх набо кунен. ана ин намудшам духтарако. марҳамат иш яктарафаяй иам ам балонкаяй ғавсан ино 170 сомон. бисёр ҳам хушру иҷада интихоб бисёрай. омаден бо мебинен дига моделоша. баъд медонен духтарако ман шумода мехоҳам чира нишон тиҳам. костюмчои ҷинс подростковый мана ҳар хел рангош ҳастай капишондор ино 100 сомониан бори гуанҷо. медонен ки бори гуанҷо баробарди турки сифаташ нағзай. сиёҳшам ҳастай сиёҳшам ҳаст азо костюмчо. ина бинен духтаро иҷада бо наскиёра ман нишон дода будам. иҷада ҳаст мардона занона. пачкаш чанд сом буд? пачкаш 40 сомонай духтаро. пинетки наски ҳар он чизе ки мегирен мана ҳар хела хушру пачкаошон 40 сомонӣ. баъд духтарако иҷада туника ҳастай. туникои фасон арзон кардагиан чанд сомон? 90 сомонӣ. мана сифатҳои хуб интихобш бисёрай. ай пеш ки дидед бо качестваша мефаҳмед худтон. ира бинед хушруве ҳастанд ки мана ҳама намудаш ҳастай. хулоса хоҳишмандо аз пеш биёен бо ба ҳазур тамошо кунен пӯшен бинен. инчунин духтарако и 170 сомонои балонка ине хелиёшам ҳастай. укорочене ҳамаш модне мана хоҳишмандо 170 сомонай бо ай пеш биёен
гап занен бо арзон мешавад. Дигар хелшам ҳаст мана инамучам ҳастай дариҷа д намудай 170 сомона. баъд бо инаи короткиое ки ман нишон додум ино сабука кушона ино 120 сомона.